أهلا بك رمضان، نرقى بك رمضان، عدت لنا رمضان. 40 ҳадиси набавӣ дар фазилати Рамазон. ونفوسنا فيه تصان. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. رمضان. Аз Абу Ҳурайра, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбари Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: зиёну ранҷ шахсерост, ки номи ман наздаш зикр шавад ва бар ман салавот нафиристад. Зиёну нокомӣ шахсерост, ки моҳи Рамазон фаро расад ва сипарӣ шавад ва гуноҳони ӯ мағфират нашаванд. Зиёну нокомӣ шахсерост, ки падару модари пирашро дар ҳаёташон дарёбаду дохили биҳишт нашавад. Салавот гуфтан бар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, рӯзаи моҳи Рамазонро бо ихлос доштан ва эҳтироми падару модар намудан сабаби дохил шудан ба биҳишт мегардад. Паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам зимни ин ҳадис фармудаанд: зиёну ранҷ дидааст касе, ки номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар маҷлисе гуфта шавад ва ба ӯ салавот нафиристад. Зиёну хасорат дидааст касе, ки моҳи Рамазонро хуб ва бо тоату ибодат нагузаронад ва фурсати ба биҳишт даромаданро аз даст диҳад. Зиёну хасорат дидааст касе, ки падару модар ё яке аз онҳоро дар ҳаёт дарёфтаву дуои онҳоро нагирифта дохили биҳишт нашудааст. Ин фурсатҳо хеле хубу муносиб барои ба даст овардани ризои Парвардигор буда ва ба сабаби амал кардан ба онҳо инсон дохили ҷаннат мегардад. Пас ин фурсатҳоро аз даст мадиҳем. أهلا بك رمضان، نرقى بك رمضان.